Тағирёбии боду ҳаво боиси хурӯҷи бемориҳои аллергологӣ мегардад, гуфт Зуфнуна Хоҷаева, директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғд. ӯ таъкид намуд, ки солимии инсон то андозе аз боду ҳаво вобастагӣ дошта, дар ҳолати аз ҳад зиёд гарм шудани ҳаво ва хокбориш метавонад боиси бемориҳои мавсимӣ, дилу рагҳо, диққи нафас, диабети қанд ва фишорбаландӣ гардад. имрӯзҳо шумории нафароне ки ивазшавии боду ҳаворо ҳис мекунанд бисёр шуда истодааст. яъне онҳо дар ҳамин ҳолатҳо ҳис мекунанд, ки дарди пой мешаванд, дарди сар, ё ки хоб олудшавӣ ба назар мерасад. ва он нафароне ки бемориҳои дил доранд, бемориҳои фишорбаландӣ ва бемориҳои роҳҳои нафас доранд, онҳо ба ин хеле ҳассос мебошанд. ва ба ин нафарон албатта тавсия дода мешавад, ки дар ҳамин хел ҳолатҳо онҳо бисёртар дар хона нишинанд. Абдувалӣ Ҳомидов, сардори маркази обуҳавосанҷии вилоят, зимни суҳбати телефонӣ афзуд, ки танҳо санаи 31 август 0,6 мг дар метри кубӣ миқдори чанг боло меравад. ҳарорати ҳаво низ санаи 31 август тағирёбанда буда шамол дар назар дошта шудааст. Зуфнуна Хоҷаева бошад, огоҳ кард, ки одамони гирифтори ин ё он бемориҳои аллергологӣ аз хона набароянд. Шахсоне ки бемории фишорбаландӣ доранд, бояд бисёртар истироҳат намуданашон лозим аст. Тавсия дода шуд, ки дар ин гуна вазъият шахсони бемор дар хона нишаста зиёд оби ҷӯшонида нӯшанд. ҳамчунин дигар шудани боду ҳаво боиси пайдоиши бемориҳои астмаи бронхиалӣ, яъне нафастангӣ мегарданд, гуфт директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғд. дар ҳамин вақт организми инсон миқдори баланди гистамин ҳосил мекунад, ки ана ҳамин ба бемориҳои аллергӣ оварда мерасонад. мисол гирем, агар дар аввали баҳор мебинем, ки бисёр нафарон дар вақте ки гул мешукуфада дар ҳамон вақт аллергия мешаванд, ё ин ки аз чангу тӯпаланг ҳаво дар ҳамин 18 градус ин ҳавои бисёр хуби мӯътадил мебошад. аммо на ҳама вақт табиат барои мо ин ҳаворо мӯътадил 18 градус нигоҳ медорад. ва барои ҳамин ҳам ба ҳамин нафарон тавсия медодем, ки масалан гирем, агар боду ҳаво хунук шавад, ё ин ки бисёриҳо агар пайхас карда бошанд мегӯянд, ки имрӯз почкам дард кардосте, шояд ки борон борад, аллакай ваҳо медонанд. ва барои ҳамин ҳам ба ин нафарон мо тавсия медиҳем, ки агар ҳар як нафари онҳо тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанд, аллакай бемориҳошон инқадар шадид намешавад. яъне ки онҳо дар ҳамин вақтҳо бисёртар дам гиранд, бисёртар аз афшураҳо, яъне сокҳо мегӯем, ки мисол гирем афшураҳои себ бисёртар истифода баранд, ки ин ҳам ба организми инсон бисёр фоидаи калон дорад. машғул шудан ба гимнастикаи пагоҳи рӯзӣ ба саломатии инсон фоида доранд, мегӯянд мутахассисони соҳаи тиб. ба андешаи табибон дар ҳолати тағйир ёфтани вазъи ҳаво баъзе одамон серхоб мешаванд. масъули маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилоят афзуд, ки ҳангоми дигар шудани боду ҳаво агар одам бе рӯзҳои истироҳатӣ кор карда бошад, боиси пайдоиши бемориҳои аллергологӣ шуданаш мумкин аст. нафароне ки аз дигар гунаи боду ҳаво ранҷ мекашанд, бояд ба сеҳати худ зиёд аҳамият дода аз рӯи тавсияи табибон амал намоянд. гузориши Саид Мухтор Сайданавар, Насим Ҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.